ассалому алайкум подписчикои хонаҳои ҷи. имрӯзанги хонаи фурӯши мо дар шаҳри душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. 107 квадрат, дуюм этаж, доми 9 этажа, квадраташ бошад $590. доми тайёр, техпаспорт дорад, уже иҷаба одамо зиндагӣ мекунад. 4 та тиреза дорад, балкон дорад. инҷа шаҳраки нав аст, наздикии хона ба масҷиди қатар, донишгоҳи миллӣ, ҷазира, ширкати сиёма товус қарор дорад. дохили шаҳракда детский площадка, варзишгоҳ, мағоза, футболни площадка, парковка ҳамаш ҳастад. квадраташ $590, 107 квадрат, 4 та тиреза дорад. ба таби дили худатон планировка карда метонед. планировкаш ҳам ҳастад, пешниҳодтон мекунем. 2 та санузел дорад, инҷаба карда мешавад. 2 та канализатсия уже ҷоша мондагия. дуюм этаж, лифташ кор мекунад, об свет ҳастай ҳама вақт. $590 бо арзон мешавад. касе коробка гуфтеста бидан равон кунед, лайк монед, подписатсия кунед. хонаҳое ки реклама кардани ҳастен муроҷиат кунед. раҳмат, ба канали мо ҳастен.